ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. яке аз варзишгарони маъруфи тоҷик Некрӯз Мирхоҷаев дар саҳифаи инстаграми худ аз бозгашташ хабар дод. Некрӯз дар саҳифаи худ ана ҳамин аксро монда навишт: касе сабр карда метона, бисёртарро интизор мешава. ба наздикии муҳорибаи навбатиро эълон мекунем, иншааллоҳ, навиштааст Некрӯз. хотиррасон мекунем ки Некрӯз Мирхоҷаев рекорди 5-3 дорад ва ӯ дар яке аз ташкилотҳои калони ҷаҳон Беллатор 2 муҳориба гузарондагиай. дар яке пирӯз ва дар дигараш шикаст хӯрдааст. Мирхоҷаев дар вазни сабук баромад мекунад ва ӯ охирон муҳорибаи худро моҳи ноябри соли 2019 дар турнири Asset Fighting Championship зидди варзишгари озорбойҷонӣ Харун Яхяев гузаронида дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овардааст. акнун дӯстон, номи рақиби навбатӣ ва саҳнаи муҳорибаи Некрӯзро интизор мешавем ва ногуфта намонад ки айни замон Некрӯз Мирхоҷаев омодагии худро дар Амрико бо ҳамроҳии Муҳаммад Наимов дида истодааст. мо ба Некрӯз ва Муҳаммад омодагии хуби беосеб орзумандем ва муҳорибаҳои онҳоро бесаброна интизор хоҳем шуд. шаби гузашта варзишгари тоҷик ҷангуари PFL Лоиқ Раҷабов дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки бо яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳон Али Абдулазиз созишнома баст ва акнун корҳои Лоиқро Али Абдулазиз пеш мебарад. Лоиқ ана ҳамин аксро монда навиштааст: ассалому алайкум, ман бо менеҷери нав бо бародари худ Али Абдулазиз шартнома бастам. аз имрӯз сар карда дар ин роҳи на он қадар осон ӯ маро ҳамроҳӣ мекунад, навиштааст Лоиқ. ва дар комментария худи Али Абдулазиз ин суханҳои Лоиқ Раҷабовро чунин шарҳ дод: ин барои ман шараф аст бародар, навиштааст Али. дӯстон, ин хабар хеле хабари беҳтарин аст ва мо Лоиқ Раҷабов, даста ва ҳамаи шуморо табрик мекунем. Али Абдулазиз яке аз менеҷерҳои машҳури ҷаҳон аст ки бисёри ҷангварони машҳури ҷаҳон бо ӯ ҳамкорӣ мекунанд ва акнун бародари тоҷики мо Лоиқ Раҷабов бо ӯ ҳамкор мешавад ва мо ба Лоиқ дар ин роҳи нав муваффақият орзумандем ва боварӣ дорем ки ӯ ба қуллаҳои боз ҳам баландтар мерасад. имрӯз ташкилоти UFC карди пурраи турнири UFC 264-ро нишон доданд ва чӣ хеле ки мебинем дӯстон, дар муҳорибаҳои асосии турнир вомехӯранд. Шон Омели зидди Луис Смолка вазни 61 кг, Ирен Алдана зидди Яна Куницкая вазни 61 кг занона, Tai Tuivasa зидди Грег Харди вазни вазнин, Гилберт Бёрнс зидди Стивен Томпсон вазни нимёна ва муҳорибаи асосии турнир дар вазни сабук сеюм муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье. хотиррасон мекунем ки турнир шаби 11 июл дар Лас Вегас дар майдони T-Mobile Arena баргузор мегардад. ҷангвари бразилӣ Ренато Майкано баъди ғалабаи худ гуфт ки барои муҳориба бар зидди Ислам Махачев ё ин ки Грегор Гиллеспи тайёр аст. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. муҳорибаи навбатӣ ма албатта ки зидди ҷангвари топ 15 мешава. ма доимо аз UFC талаб мекунем ки ба ма беҳтарин рақибҳоро диҳанд. ба ма ҷангварони ҷиддӣ дар кор аст. ҷангварони ба монанди Ислам Махачев ва Грегор Гиллеспи, беҳтарин гӯштингирҳо, беҳтарин зарбазанҳо, ана чунин рақибҳо ба ма дар кор аст. ма бо беҳтаринҳо ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Майкано. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта дар турнири UFC Fight Night Ренато Майкано дар қафас бо Ҷай Хербет вохӯрд ва дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикр ақидотонро нависед, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.